Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu. Barodaro, hamma kasa xush omade ба канали мо. Имрӯз мо кулчара да дег чихе мепазанд дар шаҳри Санкт-Петербургем. Насиб кардагӣ боша дар ҳамаи шумо нишон медиҳем. Ранги аловӣ. Мана кулчачаҳоро на он қадар калон мегирем, барои чӣ ки чай нони калон неста кулчачай. Насиб кардагӣ боша. Ина бу тарзи тайёркуниш. Бо барои ки начаспа чӣ қати мекунем? Орд да аралаш мекунем ки начаспа. И хамир мечаспа ҳамдигариш. Агар орд қуш накуниша орда насиб кардагӣ боша. ҳозир ҳамаша мефаҳмонем ки чӣ кор каранда кор. Бояд тухмиста саркам будай давҷа. Воям ҳозир баъд қуш мекунемша. Мана тайёрӣ ба пухтан 9 та кулчача шидай. Яташ калон айда. И нон меша чун 9 та кулчача, ята нони калон. Ҳамагӣ 10 та шид. Насиб кардагӣ боша. Ҳозир дар дег тас карда бо нишон медиҳем чӣ хел пазондан дар фурда. Анака ҷои основноиш омад. Ина дега чӣ хел тасфондан дар кор. Баъди тасфондан ба якта инаи сиёҳдонам доштем буда иҷа барои бамазза ва хуштабиат шидани кулчаҳо. Тухмиста саркарам уже тайёр кардем. Мана мухбари тоҷикӣ. ҳозир мебинем кани дар берун дар алов зур меояд ё дар газ. Ҳамун дар Россияем ҳезум деҳқониаю ҷо нестае. Мудака иҷозат нестае. Дар осонтара гази бепул дар дирини хона беташвиш аз чашми халқи урус яъне матар. иншоалло ҳамин чӣ хеле ки дар берун меояд хиёл мекунам ки бо бамаззатараи нони тоҷикӣ. ҳозир мебинем ки ман аъузу биллоҳи мина шайтони раҷим. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Мана бисмиллоҳи раҳмони раҳим. ҳар касе хурд дар роҳи ризои худо аз бароси лиллоҳ. Манаира дег мегӯянд дар хона. кулчи дегдони меу дегӣ. сиёҳдонарам пуш кардем дар болош. Фаромӯш кардем дар дирини дегам мешида часпонда. бисмиллоҳи раҳмони раҳим.
кулчу майда майда буд, кат-ката туфтиса дар назари мо. бисмиллаҳи раҳмони раҳим. ҳар касе хурд дар роҳи ризои худо аз бороси лилло. панҷта кулчаи олиҷаноб. ана дар тагаш бо набанде. ҳозир мо газа маҳкам мекунем, я ним соат бояд дам хӯрда беста насиб кардагӣ бошад. аку болоша фалга хати мо маҳкам кардем, барое ки сирхи хушрӯ шавад. барои кофе тайёр кардан турку ном дорад. ай тагаш ово мерезем, насиб кардагӣ бошад, кофера ай болош чанқе даркорӣ. барои 2 стакан зур мешавад, насиб кардагӣ бошад. ҳозир болоша маҳкам мекунем, болоша маҳкам мекунем. тамом. бародаро, турку мондем, ол дар тагай, кофе дар боло. ай технология вақте ки об меҷӯша, об қати кофе якҷоя шуда қисми болоӣ мебирояд. ҳозир об дар тагай, ҳозир насиб кардагӣ бошад. ҳозир мо мебинем, ҳозир боло холӣ ай. ҳамин об ҳамаш боло мебирояд. қати кофе тайёр мешавад, насиб кардагӣ бошад. бо шуморо нишон медиҳем чӣ хел мешавад. ана кофеи мо тайёр шудааст. та об дар так буд, чӣ хел боло биромад. бисмиллаҳи раҳмони раҳим. кофе дар боло, об дар поён арала шид. ина кофе тайёр. марҳамат. кофеи аловӣ, ҳама алов қати эконом да, дигар свет намекунем, фақат газ қати корои мо буд мешавад. ин барои халқи тоҷикистонам дар кор мешавад. ана кулчаҳои мо қариб омадай, пушташ сирх шудагиай. ҳозир акы насиб кардагӣ бошад, дега гирифта наоборот чапа то метиҳем, ки болошам сирх шавад дар алов. бисмиллаҳи раҳмони раҳим. ана акун дега то додем чапана. анаи диюмшам часпондем. насиб кардагӣ бошад. фалгара болоша маҳкам мекунем, ки хушрӯ сирх шавад. дам мепартем шуда дам. бисмиллаҳи раҳмони раҳим. мана кулчаҳои мо тайёр шид. кулчаҳои бомазза, насиб кардагӣ бошад. ина пуштиша нигоҳ мекунем, чӣ хеле ки дар алов дар дегдон мепазем, ҳама хешидагия насиб кардагӣ бошад. ина вой ҳама хел ҷӯше буда, ки дистон сӯхт. бисмиллаҳи раҳмони раҳим. ина пуштош ҳамаш ранги ҳама дегдонӣ чӣ хеле меояд. ҳама хел бо иштиёитон дар канал подписатсия кунед, лайк монед. хуш омадед. оянда бо видеоҳои ҷолиб барои шумо насиб кардагӣ бошад. сиёмка мекунем.